Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созен, хубен, саломатитон хубай? Ҳама каса Худованд ҳама вақт соз бошен, хуб бошен. Гуфтанем, бародарои ҷон, ки бисёре аз шумо хоҳиш кардем, ки ака, ҳами акаи Қурбон чӣ хел боша, қадами Қурбон. Бародарои ҷон, ин блогерое, ки ҳама дар Ютуб мебинед, қадами Қурбон мурдай, қадами Қурбон ита кадай, қадами Қурбон ита шидай. Бародарои ҷон, ин ҳамаш дурӯғай, ин ҳамаш як понтай барои просмотр гирифтаншонай. Бовар кунед, ҳамун мардак дар больница задай, дида худо додай блогерои моро. Ҳамаш видео мекунад, акаи Қурбон гузашт, ки просмотр бигирем. 1 миллион, 2 миллион просмотр бигирем. Ҳо, ӯ мардак звезда й. Баъд шумо сразу мурдаш мебаред. Айбай. Ба худо ки айбай. Набояд то чӣ дараҷара худмонро пас бизанем. Ай ҳаматон хоҳиш, илтимос мекунам, бародарои ҷон, накунед ҳамин корра. Зеби мову шумо надора ҳамин. Бовар кунед, ман даромадам, худам дидам амра, як намуд дилам сӯхт, ки илтимос, бародарон, хеле кор накунед. Як шахси дигара мурда набаред сразу. Медонам, бисёре ҳамин блогерҳо барои 2 сума Ютуб кор кардан мега видео кунем. Ҳо, бахшиш, бародарои ҷон, ки ман дастройка кор мекунам, яъне охрана, просто так овози шумай. Узр мепурсам, бародарои ҷон, илтимос, ин корро дигар накунед. Айбай. Як одам, як одама сразу мурда набаред. Намезеба мода хеле кор. Тоҷик тоҷики хича сразу мурда бурад. Ба ҳамин хотир кадоме дар сахт расида боша, бахшиш. Ва, бародарои ҷон, гуфтаниям, ки акайшон нависӣ, акаи Шаҳбоз як репи нав хондай барои қадами Қурбон. Бидроед, гӯш кунед, дам бигиред аз душияй ва бовар кунед, дар як рӯз зиёда аз 300 000 одам тамошо кардааш. Бародарои ҷон, ай ҳамат хоҳиш, илтимос мекунам, як донаги лайка биза, подписаться канали мода. Миннатдорам аз шумо, бачаҳои очаи ҷон. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. Курси имрӯзаи мо 167 сомонаи 1000 рубл, бародарои азиз. Ба Сбербанк роҳӣ кунӣ, агар 66, 67 сомона.